иҷроиши нақша дар минтақаҳоро шарҳ додааст. Фархор, Хуросон, Муъминобод ва ноҳияи Носири Хусрав солҳои таваллуди 1997 то 2006. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, мо дар видеои имрӯза чанд фоиз нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба иҷро расидагӣ ҳаст. Ҳамира мефаҳмонем, ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Аввалан дар ҳамин ҷа ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз Россия запрет доранд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран танҳо дар ватсапаш бинависонед, проверкаи запретҳо мекунанд. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Гузориши Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора. Вазорати Дифои Ҷумҳурии Тоҷикистон аз натиҷаи маъракаи даъвати баҳорӣ гузориш дода, иҷроиши нақша дар минтақаҳоро шарҳ додааст. гуфта мешавад ки дар умум гирем, агар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз 50% нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагӣ астай. гуфта мешавад ки дар ин замина ноҳияи Рашт, Сангвор, Лахш, Нуробод ва Тоҷикобод низ дар рӯзҳои нахуст нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбиро ба анҷом расониданд ва махсус низ вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бошад, то имрӯз бошад нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира 55% ба анҷом расонидагӣ ҳастанд ва дар вилояти Хатлон ҳоло 62% нақша иҷро гардидааст. ҳамзамон ноҳияҳои чун Вахш, Фархор, Хуросон, Муъминобод ва ноҳияи Носири Хусрав дар рӯзи аввал нақшаро пурра ба анҷом расониданд ва гуфта мешавад ки дар вилояти Суғд бошад то имрӯз нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 40% ба иҷро расонида шуд. дар шаҳри Душанбе бошад то имрӯз нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 30% ба анҷом расидагӣ астай. гуфта мешавад ки дар призфи анаҳами баҳорӣ солҳои таваллуди 1997 то 2006 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. лекин солҳое ки мо ном бурдем, шумо моҳошам ба назар бигиред ва рӯзҳошам ҳамчунин. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, мо хостем ки ҳамин информатсияра ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем, чунки дар ин мавзӯъ шумо бисёр савол пешкаш мекардед. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.